беҳтарини ман, апа ва хоҳаракам, ҳама каса асосен хубен. Умедворам ки сеҳату саломат ҳастен. ин рӯз барои шумо тайёр мекунам оши палови тоҷикӣ. ба ин хӯроки миллии мо лозим мешавад сабзӣ. ман иҷода бошад сабзиёро тоза кардистам. баъдан пиёз дар кор мешавад, гӯшт дар кор мешавад, рӯған, чеснок, бринҷ. ҳамин маҳсулотҳо ба мо лозим мешавад. мо аввал дар дегмон 1,5-2 пиёла рӯған меандозем, чунки мо 1 кило бринҷа ош кардистем даиҷа. баъдан хай гӯшт мувофиқи таби худ мо мекунем. метавонем ки гӯшти мирғ қатъи бикунем, метавонем ки гӯшти гов қатъи бикунем. баъд андозашам чанд қадр ки мо мехоҳем ҳам қадр истифода мебарем. ман сабзиҳоро хушрӯбак тоза кардам, шуштум, реза кардам. баъдан анам хеле чӣ хеле ки шумо дидестен, дег дар рӯған меандозам. баъди рӯғанро андохтаам боша, гӯшт меандозам. гӯштмона сирхак мекунем. баъди ӯ боша пиёза меандозем. бисёриҳо гӯшта камтарак жарид намекунанд, ҳам хеле қатъи пиёз меандозанд. хай ҳар кас мувофиқи хоҳиши худаш мекунад. ман боварии калон дорам ки ҳамаи ҳамаи занҳои мо, бонувони мо ин ҳунарҳоро доранд. оши палов, ин тамоми намуди хӯрокҳоро занҳои мо метавонанд тайёр карда. манам ки тайёр кардам, хостам ки баҳри шумо навор кунам. хай як нафареам ки агар ки тамошо кунад, хай омӯзад, хай бо хубтару беҳтар мешавад. кадоме ки хай метавонад хушбаҳолаш, агар хай хостем видеоро тамошо кунед, мақбул шавад то на лайкҳои худтона бимонед. анам хеле духтарон гӯшта сирхак кардам, пиёза андохтам, пиёзам сирхак мекунам. баъд сабзиша меандозам. гуфтам ки 1-2 рӯз видеома монтаж накунам, овозам созтар шавад, баъд видео монтаж кунам, ки телефонам биёяд ай видео пур шид, памяти дига намонда якҷо. барои ҳамин бо хай қадар саломатим созам набоша, бо баҳри шумо хеле хистам видеома монтаж кардам, овоз мондам. хай сабзишам андохтем. чӣ хеле ки дидем пиёз хушрӯбак сирх шид, сабзиро андохтем. сабзиро хай бисёри баъд чӣ накунем, жари ки баъд накунем, ки чӣ фикр мекунем ки бемаза мешавад. хай дигаронро намедонам, ҳар ки ба ҳар тарз тайёр мекунад. ман хеле пиёз сабзиша камтар чӣ мекунам, жарид мекунам. мадам хеле маъқул, мисол шавҳарамда, фарзандамда ҳам хеле маъқул мешавад. даиҷа бошад нахтай, нахӯд ҳама вақт маразилка тар карда тайёр карда мондагиам. ҳар вақт ки ягон хӯрок карданӣ мешавад, даравай ҳамонҷа мегирам, истифода мебарам. дӯстони беҳтарини ман, даиҷа мехоҳам ки шуморо корда даъват кунам. кор дар ширкати Атомӣ бениҳоят осон аст кор кардан, барое ки хариду фурӯш надорад, хариди зиёдӣ надорад. ман регистратсия шудагиам, барое ки хариди кам дораю ҳеҷ кадра маҷбур намекунад барои ягон кор кардан. барои ҳамин ман дар ин ширкати Атомӣ регистратсияям. баъдан барои чӣ регистратсия шудам духтаро? маҳсулотош маҳсулотҳои беҳтарин аст. мисол ман худам истифода кардагиам якчанд маҳсулотҳоро. инаҷа шумо дар рӯи экран мебинед. подписчикои постоянии ман медонанд, ман инро видео карда будам ки ман ширкати Атомӣ ҳамин маҳсулотҳоро гирифтам. и кушоншам гирифтагиам истифода, то ҳоли истифода мебарам духтаро. дар пачка 3 дона дорад. бовар кунед, намедонам, 8 моҳ шид ман амира истифода кардистам. ин маска для лица беҳад рӯи одама хушрӯ мекунад. баъд чӣ гуфтаниям духтаро? шахсонеро корда даъват карданиям ки шавҳарошон иҷозат метиҳад, хуштумоношон иҷозат метиҳад, падару модар иҷозат метиҳад. ман намехоҳам ки барои пул шуда, барои кор шуда гапи шӯра мисол дитакнену нофаҳмоӣ дар зиндагитон мешавад. барои ҳамин кадомеро ки шавҳараш иҷозат метиҳад, хонагиҳо иҷозат метиҳанд, метавонем ки биёед ҳамроҳи мо кор кунем.
дар инҷа бошад чӣ хеле шумо дидесем ман салат тайёр кардистам барои ош. хеле як пиёзи сирха реза карда, помидор қатъи зелен, баъдан турб дорем, турб реза мекунам. Бисёри вақт ай тиёрка мегзаронам турба. И карат бошам хеле хоҳиш кардам ки реза кунем. барои ҳамин хай ҳамон чизе ки оила мехоҳад мо ҳамон чиза тайёр мекунем ку. барои анамо хеле хӯришмона тайёр кардам. баъд барои ширкати атомӣ гуфтум барои шумо духтаро мешавад ҳолатое ки меоянд духтарако мегӯянд ки моро хонагиҳомон намемонад, не ки ман мехоҳам ки кор кунам. баъд ҳамон вақт ман мегӯям ки не ман кати шумо кор намекунам, шуморо хонагиҳотон иҷозат наметиҳад. барои ҳамин кадоме ки хонагиҳошон иҷозат метиҳанд ҳамво кор кунанд. И пула и кора ҳамаи чиро ёфта мешавад. не ки оилаи солима ёфтанаш бениҳоят қинаи духтаро. ҳеҷ вақт барои ягон кор, барои ягон пул зиндагии худтона талх накунед. пули мардак бо бахыче баракаташ дигаи духтаро, ира ёдтон набуред. агар мо дунё кор кунем, агар пеши ҳамин як сум пуле ки мардак кор мекунад, пеши пули ҳамон мардак да ҳеҷ нест пули кор мекардагии мо. дар инҷа боша ина хай оби ошмон андохтагиай, нахӯд ҳамаи чизошо андохтагиай. нигоҳ кунед чӣ хел свети ошмон хушрӯбакай. агар мо сабзиро бисёри баъд жарид мекардем, хеле хушрӯ намеомад светаш. хай инам хеле баъд бринҷомона меандозем мо то оби ҳамин ошмон қоқ шидана мемонем меиста. баъд ки обуш қоқ шуд, ҷамъ мекунем оша, дам мепартоем. хай акӯ медонам ҳама метонем, на хай акӯ ман ки канал дорам, навор мекунам, маҷбурам ки кори мекардагиам бугум охир. барои ҳамин як хел занҳои мо хато мефаҳманд, фикр мекунанд ки ман акӯ гуфтаистам ки шумо наметонед ихе кунед, ухе кунед. Не, ҳамаи шумо метонед. охир ман ҳамин навор кардагиам бояд дар бораш гап занам ку. барои ҳамин маро нодуруст нафаҳмед духтаро. ина инҷода оби ошмон тамом шидак, да ҳамаш қоқ шидак. ӯ овое ки шумо дидесем, ӯ ов нест, ӯ рӯғанай духтаро. и бринҷи мо чиай, ҳам ова бисёр мекаша худашда, ҳам рӯғана худашда бисёр мекаша. барои ҳамин яхе бринҷо ҳастае ки кам об дар кор мешаванд, рӯғаншам кам дар кор мешавад. як хел бринҷое ҳастанд ки анами рӯғану об зиёдтар андохтан дар кор мешавад. ҳамин бринҷи морам ҳамун шумораи ҳамун бринҷоеанд ки рӯғану об бисёр талаб мекунанд. дар инҷа хай салати мо тайёр шидак. ошмонам тайёр шидагиай. метавонем ки ошмона бардорем. ин хеле оши хушрӯбак, вале нигоҳ кунед духтаро чӣ қадар оши мо хушрӯ омадагиай. ина дар инҷа оши мо аллакай тайёрай. бардоштем. инам хеле як оши хушрӯ, оши тоҷикона тайёр кардам баҳри шумо духтаро. ҳатман дар видео лайкҳои худтона аётон набурорен духтаро. комментарияҳои худтона. ҳамин кӯшишҳои моам духтаро барои шумоае ки шумо хурсанд шавем. аз шумо фақат ҳамин як лайк, як комментариям меравад тамом. хай ҷода гамбурги оварда будем. обед кардиста будем, бо камтарак навор кардам. дар инҷа боша субҳона тайёр мекунам духтаро. субҳонаи мо осонакай. боварӣ дорам ки маъқул мешавад ҳамаи шумо даям. маззаш бениҳоят бамаззае духтаро. кадоме ки метавонад офарино, кадоме ки наметавонад тайёр кунед. шумо даям маъқул мешавад, биёяд маззаш шуруай.
дар инҷа бошад 4 дона тухма шикастам, кати камтар намак якҷоя кардам, баъдан хеле орд андохтам, картошка 1 дона пиёз, картошкаи айтёрка мегзаронем, пиёза майда реза карда меандозем. Агар шумо хай оилаҳои калон бошен, агар метавонед ки ҳамун тухму картошкаву пиёзша зиёдтар истифода барен. Намакшам ҳам хеле намакшам нигоҳ кунед. Кадоме мисол кам намак мехӯрад, камтар бидоза. Кадоме ки шӯртар мехӯрад, кӯшиш кунед ки шӯрира камтар бихӯрен. Дар инҷа приправаи роллтон 1 қошуқ андохтам. Баъдан чӣ хеле ки гуфтам, картошкаро айтёрка мегзаронем. Баъд пиёза майда реза мекунем, меандозем. Якҷоя мекунем. Камтарак дастгардка рӯған меандозем. Сирх карда мегирем. Беҳад осонае духтаро. Баъд беҳад маззаш хушрӯвад. Тухмбирони гардӣ мегуфтем. Пешвақт майда будем, учамон мекарданд. Чи тухмбирони гардӣ мегуфтанд. Бо ини учамшон бениҳоят бамазза буд. Зелен меандохтанд. Зелен дошта бошед, андозем, бениҳоят бамазза мешавад. Ба инам хеле ба ягон қошуқ, ба ягон чӣ мегирен, дар дари рӯған меандозед, сирхак мекунен, пушти рӯ мегирен, тамом. Баъд гапам нимкола монд. Очамшон мекардам, зелен меандохтам, баъд картошкаро аввал жарид мекардам, дар таи сковородка мемондану, баъд инаи маҳсулоти тайёр кардагимона баъд меандохтам. Беҳад бамазза мешид. Агар ҳазор бупазӣ, ҳазор агар ёд бигирӣ бисёр чизҳоро, серравно маззаи ҳамун хӯрокҳои кӯдакие ки мехӯрдӣ, ки модарҷонон тайёр мекунанд ку, ӯ ҳеҷ вақт аз хотири одам намебурояд маззаш. Беҳад бамазза будак. Ёд мекунӣ, яхе вақт мекунӣ, айнан ҳамон бори мекунӣ, лекин ӯ маззаро намегирад, барое ки ӯро модарҷонон тайёр кардагианд. Инам хелхай сирх мекунем, мегирем. Фикр мекунам, ки кори мушкил нест. Ҳама метавонад. Мумкин бисёриҳо мекунанд аи субҳона. Очаҷони ман беҳад бисёр тайёр мекарданд амахай. духтаро дар видеои гузашта чӣ қадар дуоҳои нек додед ман. ҳазор раҳмати калон. худованд ай ҳамаи шумо розӣ бошад. ҳар касе ки видеои моро тамошо мекунаву лайку комментария мекунаву чӣ мекунад, ҳазор раҳмат ай ҳар яки шумоён. Ман хеле хурсандам, ки шумо канали маро интихоб кардену видеои маро тамошо карден. худи ҳозир кадоме ки видеои маро тамошо кардеста, ман ҳамаи шуморо дӯст медорам. нигаҳ кунед ки то охири видео ҳамроҳи маен. миннатдорам духтаро, ҳар яки шумоён. инам хелхай тухмбирони гардии мо дронашам хеле хушрӯвак омад. бениҳоят бамазза буд. фикр мекунам видеом ба охир расидеста. хайр то видеоҳои оянда.